ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. Шабатон ба хайру шодӣ бошад. бародарои азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз, кор барои модаро ҳозир данное время хоҳаро срочно фақат ба мо ҳозир 5 то 10 нафар лозим. Ҳамин наворо падалиса кунед, шояд як хоҳар модар ба ҷои кор тамин мешавад. Иншоалло савобаш ба шумо низ мерасад. ҷои гарм, ҷои хобаш ҳаст, хурду хӯрок бепул, ҷои хоб бепул, отелба. Унҷо документдоро лозим, патент дошта бошанд, прописка дошта бошанд. Унҷо ба пропуск даромада мебуроед меҳмонхона наздики аэропорт ба он касое ки мисол Москва ба мебиён, Питер ба мебиён, одамои мисол воломақом, мисол ҳамун ҷо хеле ҷои ҳайдаб нест. бародари азиз, барои вақт хавотир нашед, метавонед агар бо танишчики район ба касе бошад, автобуси бепул бурда мебиёрад шаҳри Екатеринбург. Смена 2000-2100 боз премия ташкил мекунем. Агар нақскор кунанд, хурду хӯрок бепул, ҷои хоб бепул, 1 соат обедаш ҳаст. хоҳед агар худо хоҳад чӣ мекунем, официально трудово устройство мекунем иншоалло. баъдан барои бародарам кор ҳаст, худо хоҳад номерои мо дар зери навор мешавад. Подробна информация WhatsApp. авиакасса мо кор кардиса аст, регистратсия барои бародаро лозим бошад при далени ё аз гарниса нав омадед бо нархи арзон дастрас. номерои офиса мо дар зери навор мешавад. боқӣ дар амони Алло бошед. худатон эҳтиёт кунед.